рӯзи ғамангезе буд. осмон абрноку ҳаво ором буд. мардуми деҳа тобутеро аз кӯчаи танг мебурданд. пеши тобут писарчае мерафт, писари марҳум. ӯ гирья мекард ва гоҳ ба синааш, гоҳ ба сараш мезад. ӯ бо гирья ба падари худ муроҷиат мекард, гӯё падар ҳанӯз мешунавад. падар, туро ба куҷо мебаранд? туро ба хонаи хурду торик мебаранд. дар он ҷо на чароғ аст, на хӯрок, на қолин, на об, на ҳамсояе ҳаст, на меҳмоне, на нишоне аз зиндагӣ. чӣ тавр ту дар чунин ҷой мемонӣ, дар ҳоле ки мардум туро дӯст медоштанд? одамони гирду атроф хомӯш ва ғамгин буданд. наздик ҷӯҳӣ истода буд. ӯ суханони кӯдакро шунид ва ба падараш гуфт: ба худо қасам, ӯро ба хонаи мо мебаранд. падараш гуфт: ин тавр магӯ, ӯро ба қабр мебаранд, на ба хонаи мо. ҷӯҳӣ ҷавоб дод: падар, ҳар чизе ки кӯдак гуфт ба хонаи мо ҳам рост меояд. мо на чароғ дорем, на хӯрок, на қолин ва на об. хонаи мо фақир ва вайрон аст. пас фарқ чист байни хонаи мо ва қабр? падар хомӯш монд. дигарон ҳам чизе нагуфтанд. тобут дур шуд, вале суханони ҷӯҳӣ дар дилҳо монд. он рӯз ҳама фаҳмиданд, ки фақр танҳо камбуди пул нест. фақр зиндагии бероҳат ва беиззат аст.